ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳу. Дӯстони азиз, бародарои қадрдон, ана дар ин наворе ки шумо мебинед, ин киноҳо намебароянд. ма меҳнатое ки худам кардагиам, мақсад ки худам азоб кашидагиам, киное ки сӯхтагиянд, ки як хелша масалан камакак рекламаша буровардагем, як хелша умуман буровардагӣ нестем, ҳам хел сӯхта рафтагиай. ҳамда кинои хуби хубмон киное буд ки мақсад тақдирсоз киноам буд, бигем мешабиҳат кинои хуб буд. Қотили гирён бо ҳамроҳи ҳамкурсон карда будем дар театри лоҳутӣ, ҳама актёро қатӣ ва кино тайёр буд. Ӯ кино сӯхт бо сабабҳои техникӣ, албатта дар жёстки диск буд. Жёстки диск мона студия бурда иста будем, ай дастмон афтиду, жёстки диск шикаст, сӯхт. Ва дуюм кино одами кӯҳӣ, мақсад хеле азобо кашидагӣ будем, чӣ қадар азобо кашидагӣ будем, дари киштиҳо қади дари овдаву мақсад дар тори алову сар додагӣ будем, мақсад азоб бисёр кашидагӣ будем. Ва як кинои дигар зиндагӣ чист, зиндагӣ чист гуфтани кино доштем. ӯ ҳам бовар ки беҳтарин кино буд. Хел буд ки Аҳмад Зоир, шодравон Аҳмад Зоир байхонда зиндагӣ чист гуфта, ҳамун стили худаш қати Аҳмад Зоир байхондаистай, мошинои саюз нерафтаистай, ба як алиш мешававу ба ҳозиразамон ҷавонои ҳозира баъди Садратдин зиндагӣ чист хони дил хурдам гуфта ҷипу лексусо қати рафтаистиян, ба сар мешавад. мақсад кинои ҳозиразамон буд, зиндагӣ чист. бо чӣ кадоми кино бисёр кинои ҳастанд ки мақсад ки вайшидагиянд, чӣ мегӯянд, сӯхтагиянд, намебироянд. ин киноҳо ҳайдилсӯзимона хай шигр мегӯям, ҳам мешидам шигр. хай ягон коре нестай ки бекамбудӣ бошаву безарар боша. ягон ҳама кор да фоида намебинӣ. бо корое ҳастай ки одам месӯзӣ. инами кинои я 4 кинои мо бе ҳеҷ чанд сӯхта рафтагиай, мақсад ки азоб кашидагем, расход кардагем, сӯхтагиай. ма дуо мекунем ки худованди бузург пеши кори ҳамамона кушода кунад, боқӣ сарбаланду хонобод бошем. Худованд ёру мададгортон. Худо нигоҳбон. ина дӯстони азиз, бизнеси интернетиро ҳамат медонед, ширкати Фаберлика ҳамат медонед. инами рақамота занг мезанед, номнавис мекунед. албатта ҳам ҷавонмардо, ҳам бонуво, ҳам модарое ки дар хона нишастанд бекоранд, фақат интернет қатиям телефона сарфан барӣ, интернет да шуд мепартоӣ, тамом ба ҳазур кор ва фаъолият мекунӣ. ин як намуд тиҷорат аст, тиҷорати интернетӣ. дурӯғтон мегӯянд ки фреб мекунану ин хелаю ӯ хелай. ӯ касе ки фреб мекунад худаш дар фреб мегиртад. ман ҳамин қаша санҷидам, дидам, биромадам, ягон чизи дурӯғу фребу фандаш нест. ҳеҷ кетора фанду фреб карда наметавонад дар ин давру замон, дар ин вақту соат. ба фората мехарӣ, на фората намехарӣ. ин ҳамин хел аст бародаро. ҳеҷ кешкара фреб намекунад. ина касоне ки бекоранд, маҳрамат кор кунанд. ман ай шампуншам истифода бурдум, ай духшам истифода бурдум, ай тамоми таҷҳизотое ки ҳамин ширкати Фаберлик мебарорам истифода бурдум. ягон ваиш нест. наоборот сифаташ дар дараҷаи олия аст. боқӣ сарбаланду хонобод бошед. ин ҳамин рақамота занг бизанед, худтонро номнавис кунед, кор ва фаъолият кунед. модарои азиз, барои шумо аст. худо ёру мададгор.